سلام тамошобинони азиз. хулосаи хабарҳои муҳими якшанбе 3 майи тоҷикистонро аз пойгоҳи хабари бомдод бароятон пешкаш мекунем. шурӯъ мекунем аз як нигоҳи кӯтоҳ ба сархати хабари муҳими рӯз. дар ин барнома ҳалокати 3 узви як оилаи муҳоҷирони тоҷик дар роҳ ба сӯи сургут. боз як писари эшон қиёмиддин маҳкум ба зиндон шуд. эмомалӣ раҳмон ба раисони ҷамоатҳои чоркӯ ва исфара мошин дод. ду ҷавонзан аз ёқутистон ба чанд тоҷик қалбақӣ шафар карданд. 10 муҳоҷири тоҷикро аз осетияи ҷанубӣ билохира берун оварданд. дастури умумӣ барои муҳоҷирони тоҷику ӯзбек баъди 15 июн чӣ бояд кард? ва акнун тафсилоти хабарҳо. шаби 29 ба 30 май як оилаи муҳоҷирони тоҷик зану шавҳари ҷавон ва тифли ҳамагӣ 3 солаи онҳо дар шоҳроҳи Тюмен Ханти-Мансийск дучори садама шуда ҳар се ба ҳалокат расиданд. мурдаи ин зану шавҳари ҷавонмарг ва тифли ғурурмарги онҳо феълан дар мурдахонаи шаҳри Тоболск қарор доштааст. дар ин бора дар телеграм-канали 02 Исфаринци бизнес и сотрудничества ки асосан барои муҳоҷирони корӣ аз Исфара дар Русия ташкил шудааст хабар доданд. муаллифи хабар исми ҳар се қурбонии садамаро низ нашр кардааст. Сафаров Комрон Нематович, соли таваллудаш 1995. Мансурова Сайёат Марифҷоновна, соли таваллудаш 1994. Сафарова Марьям Комроновна, соли таваллудаш 2018. дар бораи ҳалокшудаҳо маълумоти бештар ҳанӯз ба даст нарасидааст. ҳар сол беш аз 1 миллион аз аҳолии қобили кори Тоҷикистон барои таъмини рӯзгори оилаҳои худ ба Русия ба мардикорӣ мераванд ва ҳар сол дар Русия ҳудуди 1000 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон ба иллатҳои мухталиф вафот мекунанд. фалокатҳо дар ҷойи кор ва садамаҳои нақлиётӣ, маризиҳои гуногун аз сабабҳои умдаи марги муҳоҷирони тоҷик дар Русия ба шумор мераванд. Саидасан Ғозӣ, писари 34-солаи Эшони Қиёмиддин, як рӯҳонии маъруф ва яке аз сухангӯёни мухолифин дар солҳои 90 дар Тоҷикистон ба 11 соли зиндон маҳкум шудааст. ба гуфтаи як манбаи огоҳ, Саидасан Ғозӣ, ки соҳибкор буд, тақрибан 2 моҳ пеш ҳамроҳи 2 бародари дигараш дастгир шуда буд. ҳамсӯҳбати бомдод гуфт, мақомот баъди чандеҳ бародарони ӯро озод карданд, вале Саидасанро ба ҷиноятҳои сангин аз ҷумла хиёнат ба ватан ва ҷосусӣ барои Эрон айбдор карданд. Саидасан Ғозӣ ҳамроҳи 4 бародари дигараш Саид Муҳаммад, Саид Муҳаммадӣ, Саид Ҳусейн ва Саид Яҳьё моҳи июли соли 2020 низ дастгир шуда буд. аксари онҳо баъдан озод шуданд, вале додгоҳи шаҳри Душанбе моҳи ноябри соли 2020 Саид Муҳаммадро, ки 44 сол дошт, бо ҷурми ҷосусӣ барои Эрон ба 13 соли зиндон маҳкум кард. тафсилоти ҳукми ӯ расман нашр нашудааст, вале манобеи огоҳ мегуфтанд, ки Саид Муҳаммади Ғозӣ аз ҷумла ба он айбдор дониста шуд, ки дар солҳои 90 ба фиристодани чанд ҷавони тоҷик ба Эрон ва гирифтани раводиди сафари онҳо кӯмак кардааст. Эшон Қиёмиддин, ки яке аз сухангӯёни асосии митинги майдони шаҳидон дар соли 1992 буд, солҳои ахир дар Эрон ба сар мебурд. ӯ моҳи ноябри соли 2017 дар фурудгоҳи шаҳри Санкт-Петербурги Русия боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод шуд. дар Тоҷикистон Эшони Қиёмиддинро бо хиёнат ба ватан, ҷосусӣ ба манфиати Эрон, тағйири мазҳаб ва гароидан ба мазҳаби шиа айбдор ва ба 25 соли зиндон маҳкум карданд. додгоҳи олӣ моҳи феврали соли 2019 бинобар сидқан пушаймон шудани Саид Қиёмиддини Ғозӣ аз кирдорҳои содирнамудаи худ мусоидат дар ошкор сохтани як қатор ҷиноятҳои вазнин ва фош кардани ашхоси ба ин ҷиноятҳо алоқаманд, ҳукми ӯро 18 сол кам карда ба 7 сол фаровард. аммо Эшони Қиёмиддин дар ошӯби хунини рӯзи 19 майи соли 2019 дар зиндони Ваҳдат кушта шуд. гуфта мешуд, ки ошӯбгарон, ки пайравони Доиш, аз ҷумла писар ва бародари полковники Гулмурод Алимов буданд, маҳз барои тағйири мазҳаб карданаш гулӯи Эшон Қиёмиддинро буриданд. мақомот хабари боздошт ва 11 сол ҳукми зиндон инак боз як писари Эшон Қиёмиддинро шарҳ надоданд, вале тарафдорони мухолифин ҳукми зиндони Саидасан Ғозиро ба таҳсилаш дар Эрон рабт медиҳанд ва мегӯянд, ки таҳсилкардаҳои Эрон дар Тоҷикистон ҳадафи шикори мақомот қарор гирифтанд.
маҳмудхон бурҳонов дар фейсбук навиштааст: ба таҳсилкардаҳои эрон мутаассифона ҳам ҳукумат ва ҳам мухолифин назари манфӣ доранд ва агар ҳукумат онҳоро ба хиёнат ба ватан ва ҳамкорӣ бо мухолифин гунаҳгор кунад, мухолифин ин мардумро ба далели гароиши шуморе аз онҳо ба мазҳаби шиа муртакиби хиёнат ба мазҳаб мешуморанд. муносибатҳои тоҷикистону эрон дар солҳои охир даврони пуртанишеро паси сар мекунад. душанбе ҷумҳурии исломиро ба пуштибонӣ аз ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ айбдор мекунад ва ба ин далел ба ҳайси яке аз кишварҳои асосгузор ҳатто ба пазирифтани эрон ба шумули кишварҳои нозири созмони ҳамкории Шанхай мухолифат кард. Теҳрон душанберо ба он айбдор мекунад, ки беш аз $2 миллиард пулҳои аз фурӯши нафти Эрон дуздидаи Бобак Занҷониро пинҳон кардааст ва пас доданӣ нест. Бобаки Занҷонӣ, ки дар Тоҷикистон тиҷоратҳои зиёде боз карда буд, дар Эрон бо ҷурми фасод ба қатл маҳкум шудааст. рӯзи 3 май аз номи президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба раисони ҷамоати Чоркӯ ва Ворухи Исфара мошинҳои тамғаи Нива тӯҳфа карданд. Музаффар Юнусов, раҳбари хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд, гуфт: ин мошинҳоро дар як маросим ба раисони ин ду ҷамоат Шукрулло Нариддинов ва Меринисо Раҳматова, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, ки бо сафари корӣ дар Исфара қарор дорад, супоридааст. ҳамчунин рӯзи 3 май аз номи раиси вилоят ба идораи хоҷагии манзилию коммуналии Исфара 3 мошини хурди боркаши Портер тақдим карданд. аз номи раиси вилоят барои ободонии Исфара навишта шудааст дар тирезаи ин 3 мошин, ки аксҳояшро сухангӯи раиси Суғд Музаффар Юнусов дар фейсбук нашр кардааст. Музаффар Юнусов бо нашри як акси дигар аз мунфашкунии роҳ навишт: рӯзи 3 май дар пайи тақдими 3 нақлиёти махсус ба идораҳои хоҷагии манзилию коммуналии Исфара тармими роҳи Чоркӯ Сомониён дар назди марз бо Қирғизистон оғоз ёфт. тақдими мошин ба раисони ҷамоатҳо аз номи президент дар Тоҷикистон бар сари худ ҳодисаи камназир аст, вале ҷамоатҳои Чоркӯ ва Ворух ду ҷамоатеанд, ки дар маркази даргириҳои поёни моҳи апрел дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон қарор доштанд. ёдовар мешавем, ки дар поёни апрел дар марзи 3 ҷамоати Чоркӯ, Ворух ва Сурхи Исфара бо ноҳияи Ботканд ва дар марзи ҷамоати Овчиқалачаи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров бо ноҳияи Лайлаки вилояти Ботканди Қирғизистон задухӯрдҳои мусаллаҳонае сурат гирифт, ки дар ҷараёни он аз ҷониби Қирғизистон 36 нафар кушта ва 154 нафар захмӣ гардида, аз ҷониби Тоҷикистон 19 нафар кушта ва 87 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. ин задухӯрдҳо пурқурбонитарин муноқиша на фақат дар таърихи муноқишаҳои марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон, балки дар таърихи низоъҳои марзии чанд даҳсолаи охир дар тамоми Осиёи Марказӣ шумурда мешаванд. хадамоти матбуоти раёсати ФСБ дар ҷумҳурии Ёқутистони Русия аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва ба додгоҳ ирсол шудани парвандаи ду ҷавонзани сокини шаҳри Якутск хабар дод. ҷавонзани 27-солаи сокини Улус ва ҷавонзани 30-солаи Амин Ноия ба ташкили буду боши ғайриқонунии шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави Русия аз ҷониби гурӯҳи шахсон тибқи маслиҳати пешакӣ айбдор мешаванд. бар асоси маводи парванда ин ду ҷавонзан дар ивази мукофотпулӣ чандин бор бо шаҳрвандони Тоҷикистон издивоҷи қалбакӣ карданд. аз хидмати ин шаҳрвандони Русия хориҷиён, ки дар Якутск ғайриқонунӣ зиндагӣ мекарданд, истифода бурда, сипас шаҳодатномаи ақди никоҳи худро ба мақомоти муҳоҷиратӣ ироа карда, гуфта мешавад дар иттилоияи ФСБ. баъди буд шудани кори домод, ин ду ҷавонзан ақди никоҳи худро бекор карда, дар пай гирифтани талоқ дар ҷустуҷӯи шавҳари нав мешуданд. додстонии Ёқутистон хулосаи айбдори нисбат ба ин ду ҷавонзанро тасдиқ карда, парвандаро барои баррасӣ ба додгоҳ супуридааст. ба ин ду нафар бар асоси моддаи 321 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Русия барои ташкили буду боши ғайриқонунии шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави Русия аз ҷониби гурӯҳи шахсон тибқи маслиҳати пешакӣ ҳамчун ҷазо то 7 соли зиндон бо ҷарима ба маблағи то $500 000 таҳдид мекунад. тамошобинони азиз, ёдовар мешавем, ки хулосаи муҳимтарин ахбори Тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии Бомдод тамошо доред. барномаро идома медиҳем.
10 شهروند تاجیکستان از جمله زنان و کودکان که مدت زیاد در منطقه اعتراف نشده اسیت جنوبی در مانده بودند، با کمک سفارت تاجیکستان در روسیه بالاخره توانستند اسیت جنوبی را ترک کنند. در این باره روز 29 مای حامی حقوق مهاجران تاجیک محمد صابروف خبر داد. بنا به اطلاع او، سفارت برای بیرون آوردن مهاجران تاجیک از مقامات روسیه خواسته است تا برای آنها یک کریدور ترانزیتی بگشایند. 10 شهروند جمهوری تاجیکستان که مدت زیادی در اسیت جنوبی در ماندند، امکان بازگشت به وطن را نداشتند. با خواهش نمایندگی دیپلماتی تاجیکستان از جانب مقامات روسیه توسط راه ترانزیتی در دوام 3 روز به فرودگاه ونوکووی شهر مسکو آورده شدند. این شهروندان که در بینشان زنان و کودکان نیز بودند، با جای خواب و همچنین با غذای کامل تامین کرده شدند. خبر داده است محمد صابروف. ده‌ها تن از مهاجران تاجیک در جستجوی جای کار خود را به منطقه های اعتراف نشده اسیت جنوبی و ابخازستان و همچنین به نیم جزیره قریم میزنند. از بس که مقام حقوقی این منطقه ها بحث برانگیز است، این مهاجران هنگام خروج از اسیت جنوبی و ابخازستان دچار مشکلات می شوند. برخی شهروندان تاجیکستان به سبب ندانستن حساسیت مسئله بعد 3 ماه بود و باش در قریم برای از نو سر کردن مهلت بود و باش خود کوشش می کنند که از قریم به قسمت باقی مانده اوکراین بروند، بی‌خبر از آن که در اوکراین آنها را برای ورود غیر قانونی به منطقه اشغال شده یعنی قریم می توان جزای شدید بدهند و حتی به زندان بیندازند. فردوس محمدیف در گروه فیسبوکی گراژدانسکه общество عکس یک معلومات عمومی برای شهروندان تاجیکستان را نشر کرده است که در آن به این مهاجران قدم به قدم فهمانده می شود که بعد 15 ایون برای قانونی کردن بود و باش خود در روسیه به کدام اداره ها بروند و چه کار کنند. یادآور می شویم از 15 مارت سال 2020 تا 15 ایون سال 2021 با فرمانهای پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین زمان بود و باش شهروندان خارجی که به سبب پاندمی در قلمرو روسیه در ماندند به طور اتوماتیک تمدید می شد. ولی مقامات روسیه از ماه اپریل به این سو دائما هشدار داده ایستادند که شاید این شرایط با امتیاز که هر 3 ماه به فرمان نو پوتین تمدید می شد بعد 15 ایون دیگر تمدید نشود و مهاجران موظف می شوند که دیگر باره به اداره های مهاجرت مراجعت کرده بود و باش خود را در روسیه قانونی کنند. بنا به آمار وزارت کارهای داخلی روسیه، در حال حاضر در این کشور بیش از 1 میلیون از شهروندان کشورهای اسنگ غیر قانونی قرار دارند، از جمله 332,000 شهروندان ازبکستان، 247,000 شهروندان تاجیکستان، 152,000 شهروندان اوکراین، 120,000 از آذربایجان، 115,000 نفر از قرقیزستان، 61,000 شهروندان ارمنستان و 49,000 نفر از قزاقستان. مقامات تاجیکستان نیز در این اواخر به تکرار آن مهاجران تاجیکی را که فعلا در قلمرو روسیه قرار دارند هشدار داده ایستادند که تا 15 ایون خود را در اداره های مهاجرت محله زیست موقتی خود در روسیه ثبت نام کنند. از جمله نمایندگی مقامات مهاجرت تاجیکستان در روسیه مهاجران را هشدار داد که اگر شما بود و باش خود را در فدراسیون روسیه تا 15 ایون سال روان به رسمیت ندارید، به طور خودکار برای خط شخصانی که ورودشان به فدراسیون روسیه منع است شامل می شوید. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم روز 30 مای تاجیکستان. خبر و گزارش های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری کنید: www.bomdad.com. خوش باشید.